нафақаҳои маъюбонро дар тоҷикистон аз 1 сентябр ба андозаи аз 20 то 50% боло мебаранд. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 28 май фармони рақами 186 дар бораи зиёд намудани нафақаҳои гурӯҳҳои алоҳидаи нафақагирон ки ба онҳо нафақа аз рӯи маъюбӣ таъин ва пардохт мегардад, имзо кард. Бар асоси ин фармон бо мақсади беҳтар намудани вазъи моддӣ ва баланд бардоштани сатҳи ҳифзи иҷтимоии маъюбон аз 1 сентябри соли 2021 нафақаҳои маъюбон аз овони кӯдакӣ ки ба онҳо нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ дар асоси қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва дар баробари таъмини нафақаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардида, ба андозаи 20% нафақаи заминавии муқаррар гардида зиёд карда шуда, нафақаҳои кӯдакони то 18-сола ки ба онҳо нафақаи иҷтимоӣ аз рӯи маъюбӣ дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардидааст, низ ба андозаи 20% нафақаи заминавии муқаррар гардида боло бурда шаванд. вале нафақаҳои маъюбони гурӯҳи як ки ба онҳо нафақа дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин гардидааст, аз 1 сентябр ба андозаи 50% нафақаи заминавии муқаррар гардида зиёд карда мешавад. ба ҳукумати Тоҷикистон амр шудааст ки дар муддати 1 моҳ санадҳои худро ба фармони мазкур мувофиқ гардонида, иҷрои ин фармонро дар соли 2021 аз ҳисоби маблағҳои дар буҷаи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа пешбинишуда таъин намоянд. бино ба омури расмӣ, то 1 январи соли 2020 дар Тоҷикистон 149704 маъюб расман сабти ном шуда буд. аз ин шумора 28562 маъюб ноболиғ буданд.